ассалому алайкум падарон, модарон, бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. Дӯстони азиз, аввалан дуо мекунем ки ҳаҷи ҳоҷи Шаҳбоза худованд қабул кунад ва пеш аз ҳама дар видео ҳатман якта лайк монен, дар имотон поделиться кунем ки то ин ки Шаҳбозам бубина, Имронаам бубина ва баъдан мегзарем ба қисми суҳбат. ҳамватанони азиз, як нафар аз соҳаи реп рафтан, аз соҳаи музика рафтан, ҷудо шидан ва ба хонаи худо рафтан, ин худ як давлат аст. яъне ки як коре ҳастае ки ҳамаи мо шумо чикор мекунем, орзуи хонаи худоро рафтан, зиёрат кардан астае. дар шабакаҳои иҷтимоӣ мебинем дар ҳақиқат Шаҳбоз, яъне Шон МС аз Имрона пул гирифтааст, қарз. Ҳамин видеообращение ма Шон МС дар Шаҳбоз илтимос додармайда на заблокироватад ба кор мера, на трубката як каси дига дамети ки ба кор мера. Фаҳмиди хай хаб кардем шиштем қарз дори ҳамун қарзта бутемада илтимос ба ҳаҷ мери куҷое мерави бира ҳаҷи ту қабул неста ба хотире ки та қиссағерои ма рафт ва пулро гардондагие ҳодисара гап мезанем. Чӣ хеле ки Имрона ҳам видео кард ва баъдан Шаҳбоз ҳам видеообращение кард. ҳамин оиди апай Имрона бисёри бад марабитастан апай Имрона бо махта ҳар мартаба махта апа гуфта муроҷиат мекунам, хали муроҷиати ма видеообращение ма ба Имрона не, апа ма ба Аллоҳ қасам мехӯрам дар ҳаҷм, ҳамин ҳаҷе ки мардум меояд ба чӣ умеде ки қабул шавам, ба ҳамин ҳаҷи омадам қасам мехӯрам, апа ки ту дурӯғ мегӯй чипа баъди ин гапи ма қадар кайк вақта кофим ченез 10 кас гуфтамуд ки алоқа да бобро вообще алоқа набромади 25,000 апа мегӯ қарздорай бо матра мегум не исме ки ма айта $10,000 гирифтам, апа матра бо додагием 19,000 мон чанд қайшмон ки рубл мон 19,000 худат бо нагирифти ки додарҷон дар кор нест. Имрӯз да ҳама иҷо тохеши тавор маро любой кас занг мезана ки эта дихта қарздорӣ, апаҷон агар ман ҳаққи сағирои тараф деса бошам, он 25,000 ки ту мегӯ ки ҳаққи сағирои 4 сағирои мара фарзандом да насиб накунад. Не ки апа Аллоҳе ки бо мо тайёре ки бо ма Аллоҳ талаб кунад ки агар ки ту дурӯғ бигӯи ҳамин чиза гирифта бошӣ ай фарзандот бибинӣ. ҳамишта розия? дар ин ҷо маълум мешавад ки чанд суме ки Имрона ба Шон МС додагиай, баргардонда додагиай ва чанд ҳазор рублаш мондагиай ва Шаҳбоз гуфтае метунта, Имрона гуфтае ки не, дар кор нест ва ҳозир бошад Шаҳбоз дар хонаи зиёрати худо астае ва дар он ҷо ҳам рости гап бекор намондестае ва видеообращениеро сар кестае. Шаҳбоз мехоҳад ки аз соҳаи ютуб мақсад музика ва реп дигар корҳо дур шавад ва ҳозир аз пушти як видео, агар гуфти Шаҳбоз худаш, агар ман қарздор бошам 25,000 сомон, мақомот дарҳол онро чикор мекунанд, гирифта меёранд, барое ки гуфти Шаҳбоз ки дунё бедарӯза нест. гап сари чӣ меравад дӯстони азиз? Инсон вақте ки қарз гирифт, ҳатман бояд дар як ҷо қайд кунад ки ман фалон кас чикор кардагим, пул гирифтагим қарз ва онро бояд баргардонам. ва Шаҳбоз дар вақти зарурӣ қарз гирифтагиай ва пулашро додагиай ва чанд рубли урусӣ мақсад чикор мекунад, камбудиай камай ва Имрона мега ки хай ман чикор кардам намегирам, мисол гуфтае пула. ва ҳозир ки Шаҳбоз рафт ба зиёрати хонаи худо, видеообращение биромад ки гӯё Шаҳбоз чандин ҳазор сомон қарздорае. хулосаи гап як чиз гуфтанӣ ҳастам ки агар қарздор мебуд, мақсад худаш да видеообращение мекардем ки то ин ки ҳамин одам ҳамин соҳа рафтестае, шарт нестае ки мақсад ай хонаи худо чикор кунад видеообращение кунад, мисол ман қарздорам, не хеле гуфтесан, ай пушти ман хеле гап гӯесан. ҳаминро гуфтанӣ ҳастам ки монен ҳамун зиёрат шакна, агар фарди мусалмон боша ба қарзи қавла аввал охир худо ҳаҷ ягон таймо мақсад қабул намешавад. ира ҳамаи мо медонем. камбудиё буд мешавад ва баъдан ба чӣ мерем? Ба зиёрати хонаи худо. дар ин ҷо маълум мешавад ки Шон МС
қарз қавлаша янима кардагия ва ба хонаи худо зиёрат рафтагия. Ҳамин хотир дӯстон, худованд ягон таймора қарзор накна, муҳтоҷия кас накна ва барои ин кор нашиданаш аввалу охир худо бояд хеста кор кан дар кор. Дар кадом соҳае ки шуморо худованд ризқ медиҳад, бояд дар ин кор ҳеҷ вақт изо накашӣ, барое ки ту ризқи ҳалол меёбӣ. ва худованд ҳамаи моро ризқи ҳалол хӯрдана насиб кунад. Видеоро дар ин мотон поделиться кунед, видеои навро интизор шавед. меҳмони канали мо бошед, дар канали Ҳамнаво обуна шавед, видеои нава сар мекунед. худованд нигаҳбонтон.